ассалому алейкум дӯстон азиз, худованд хайртутия. Қарор дорем дар шаҳри Смоленский област, город Сафонова, ҷое ки масҷид буд, яъне масҷиди Тоҷико сохтагӣ наздики масҷид. Кӯчае ки мебинед дӯстон, ҳамҷа мера тиёр мешава, як паворот мешава, масҷид мешава, яъне ки дар лави трасс. Инҷа пятёрочка, магнит, дикси, хуб, шид се намуд магазин, не аптеко, хайнеиш бо духтурхона, балниса, неиси садикай. Инҷаш мактаб дар пушти иҷа дӯстони азиз, дар анми доми 4 этажа, 5 этажа 4, 5 доми кирпичи 5 этажа. Ман ина бардор азиз, ина парам инем таридом. Ина ки ман иҷа урахш ба уҷай ман ина так ба мина биркне брем. Дар квартира фурӯши ду комнатага аз 0 ремонт кардагӣ, як хидм даже ремонт кардагӣ. Аз 0 ремонт кардагӣ, 2 этаж, унаҳа трезор пластикиан дӯстон, ин амид трезор пластики, а як бародари тоҷи мекун дастурош нафурохтаниша мушкили дора. Ина пластики диде, ина дом фурӯши аст. Ина духтурхона, уна мактаба диде бародаро. Садик дав пара, айрах парая. Айра ина духтурхона, ина бародаро мактаб. Ина дӯстони азиз, ина якум падез. Ҳеҷ чанд падез мешавад? Яъне ки ай тараф якум падезе, ай тараф се мешавад. Хулоса аз ин ки дӯстон, не даҷан. Ина ҳамҷа дар 3 этажа дӯстон, метаж. Метуне ба дили пар биёе, ина ме рақамҳо занг бизанед. Ҳозир дар ин комната нишон медиҳем хабар. Ина дӯстони азиз, этаж. Этаж ина 2 этаж. Ина ми дари мувангия. Дарам нав часпондагӣ дӯстони азиз. Квартира ай 0 ремонт кардагӣ. Хулоса ки ина медурем дӯстон. Ина дасти чап, инҷа бигем туалет ростакӣ мешавад. Инҷа кухняи хавз нишон медиҳем. Иҷа якум комната, ити свету гирмана. Ҳамаш натяжной потолок кардагӣ дӯстон. Светаги ҷо, гирмушка. Ина дӯстони азиз, натяжной потолок. Ин абой нест, ин махсус шпаклок. Ич хеле кардагӣ хори. Декоративка, мипокоративка ам хеле рост кардагӣ. Ин натяжной потолок аст дӯстон. Поло аз 0 гирифтагӣ, ҳамя хидмо ремонт кардагӣ. Ина ист мегзарем. Дӯстони азиз, дуюм комната. Ин комнатаҳоро бигем разделит хидмо кардагим. Ина дета комната дӯстони азиз. Ина квартира 52 квадрат ай хори 52 квадрат 52 45 не 48 квадрат ай 48 квадрат ай. Ина дӯстони азиз, ина тамием баъд боз душа нишон медиҳем. Ина и вана ай дӯстони азиз, ванау туалетш якҷоя капел задагим. Полни брандирован, ина туалетшам даже навай унитаз мегим чи мегим. Ҳама чиз хулоса нав. Ҳозир кухня нишон медиҳем. Ина дӯстони азиз, исм мегзарем кухни. Кухниш, и кухнишам ҳамчунин гуфтам гапо брандировани кардагӣ. Ина стиральни машинка, газ, ҳамаш падарка, ина и умувалне, ҳамаш навай. Метуне ина чи меган натяжно треза пластики. Ина бародари азиз, ҳамаро нишонту додам. Ина ҳамон чизое ки ҳозир айҷа ҳозир ман авита нишон дода будам. Ина боз ҳам мегум. Уна опара садик, уна магазино, ина и балниса бартон. Ина мо дар 2 этаж. Хулоса ки квартира фурӯшиае. Нархша дар рӯи экран мебинем ҳозир. Барои гуфт фаромӯш кардам, 1 миллион чандаш гуфт. Ҳозир нархша менависем. Барои роликҳо кушоиш кол, илтимос ҳамин бародара занг бизанед. Худо нигҳдор.